автомат калашников яроқи фардӣ буда барои маҳв намудани қувваи зиндаи душман пешбинӣ карда шудааст. дар ҷанги танбатан ба яроқ найзакурд васл карда мешавад. автомат калашников аз се қисми асосӣ ва 11 механизм иборат аст. қисми асосии он мил, қуттии мил ва қундоқ мебошад. 11 механизми он инҳоянд. мо аввал барои кушодани автомат калашников шомпол яъне сурбаи онро аз ӯ ҷудо менамоем ва баъд аз он рӯйпӯши милро мегирем. рӯйпӯши мил ин механизми баргардонанда мебошад. поршени газӣ, қуланг ва қуландони автомат калашников. найчаи гази газви трубка инро мо метавонем снимат кунем чӯбашро. ва ин такчӯби мил мебошад. мо барои тоза кардани автомат калашников аз пенали он истифода мебарем. шуткае ки бо он автомат калашниковро тоза мекунам. автомат калашников чунин хислатҳо дорад. ҳаддури нишонрасӣ 1000 метр мебошад, масофаи парвози тир 3000 метр мебошад, сурати ҳаракат 700 метр сония мебошад. дар як сония 700 метр парвоз мекунад. ва мо аз автомат калашников метавонем автоматӣ истифода барем. ғунҷоиши тирдони ӯ 30 тирро дар бар мегирад. мо метавонем бо роҳи автоматӣ паронем, бо ҳарфи лотинӣ L мемонем. автомат калашников автоматӣ мепаронад ба монанди пуломёт. агар дар ҳарфи D монем, ӯ одиночни мезанад. найзакорди автомат калашников 420 грамм мебошад. дар ҷанги танбатан ба яроқ васл карда мешавад.